инҷо деҳаест ки паҳлавонони зиёд ба сар бурданд, бахусус ҷавонпаҳлавон Саид Мумин Раҳимов ва дар гузашта Ҷорубқул номаш мебурданд. шуғли асосии мардуми ин деҳа ғалакорӣ ва чорвопарварӣ мебошад. аммо хунае нест ки дар он нафаре ба варзиш бахусус гӯштин машғул набошад. гӯё ки паҳлавонӣ барояшон касб бошаду машғулиятҳои дигар шуғл. дар деҳаи мазкур имрӯзҳо ҳама Саид Ҷамол Алимардоновро меросбари асосии паҳлавонони гузаштаи деҳа медонанд, зеро ин рӯзҳо маҳз ӯ деҳаро дар қариб тамоми чорабиниҳои гӯштингирӣ муаррифгар аст. нашри навбатии барномаи як рӯзи варзишгар ба рӯзҳои ҷашни наврӯз рост омад. бинобар ин ҳайати эҷодии барнома ин навбат тасмим гирифт ки дунболи як рӯзи паҳлавони шинохта Саид Ҷамол Алимардонов шавад ва барои ин роҳ гирифтем ба ҷамоати деҳоте ба номи Саид Мумин Раҳимови ноҳияи Темурмалӣ. одатан дар деҳа субҳи барвақт мардум пайи коре мешаванд ва дар рафти сабти барнома ҳам мо дидем ки сокинони деҳаи мазкур дар оғози рӯз пайи коре шуданд. аммо қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо роҳ гирифт ба сӯи кӯҳ то ба тамрини пагоҳи рӯзӣ машғул шавад. тавре дар навор маълум аст, Саид Ҷамол аввал ба пиёдагардӣ машғул мешавад, зеро ба андешаи ӯ дар оғози тамрин шахс бояд каме ҳам бошад барои бедор намудани мушакҳои бадани худ ба пиёдагардӣ машғул шавад. пас аз анҷом додани амалҳои варзишӣ дар субҳ мо дарҳол бо истифода аз имконияти мавҷуда бо Саид Ҷамол оид ба корномаи варзишиаш суҳбат намудем ки пас аз лаҳзае манзуратон хоҳем кард.
Саид Ҷамол бигӯед ки ҳамин рӯзи варзиширо мо чуноне ки дидем, шумо бо давидан дар болои кӯҳҳо ва умуман дар баландиҳо оғоз кардед ва бо ҳамроҳи рафиқи варзишии худ дар ин ҷо баъзе амалҳои паҳлавониро иҷро кардед. Оё ин ягон манфиат дорад ба шумо, ягон фоидаи махсус дорад ки ин амалҳоро иҷро мекунед? хуб аст барои варзишгар вақте аз хоб мехезӣ, ҳам организми варзишгар омода нест барои машқ. Яъне ки бадан барои машқ кардан омода нест. Вақте мехезӣ мақсад ба давидану ба разминкае ки машқи пагӯрӯзӣ мегзаронӣ, тамоми мушакҳои баданро рӯҳӣ мекунад. Барои машқи мақсад машқи бегае ки мешавад, омода мешавад варзишгар. хуб, чуноне ки гуфтам, шумо имрӯз дар баландиҳо баромадан ба кӯҳҳо ҳамин амалҳоро иҷро кардед. Агар дар роҳи ҳамвор бидавӣ ё ин ки дар ҷои дигар фарқ мекунад? бале, фарқияташ бисёр аст. Ҳар вақте ки ман аз шаҳр ба деҳот меоям, бисёртар ба кӯҳ мебароям. Кӯҳ фоидааш калон аст барои ҳам мақсад организмро бақувват кардан, ҳам аввалан ки бояд варзишгар худ боқувват бошад. Вақти варзишгар ки боқувват набошад, барои хеле мушкил аст варзишгар шудан. Чӣ хеле мақсад мо мебинем, мусобиқаро тамошо мекунем, он варзишгарро бениҳоят боқувватанд. барои мақсад бо мақсад озмоӣ кардан бояд ҳаматарафа омода бошем. Машқи пагӯрӯзӣ ки ҳама вақт ба кӯҳ меоӣ, фоидааш калон аст. Бояд ба кӯҳ биёӣ, фоида дорад. хуб, бинандагони азиз, инҷо мехоҳам як чизро қайд намоям ки мо бо Саид Ҷамол то сабти барнома чанд маротиба суҳбати телефонӣ вохӯрӣ ҳам доштем ва якҷо ба ҳамин хулоса омадем ки як рӯзи варзишии Саид Ҷамол дар деҳаро бигирем. инҷо қайд бояд созем ки Саид Ҷамол имрӯзҳо тамринҳои худро дар марказ, яъне дар шаҳри Душанбе мегзаронад. Саид Ҷамол, бигӯед ки ҳамин тамринҳое ки дар марказ шумо мегзаронед, яъне дар шаҳри Душанбе, чӣ фарқият дорад аз тамринҳое ки дар ин ҷо мегзаронед? ҳар вақте ки аз шаҳр ба деҳот меоям, ман барои тамрин ба кӯҳ саргардон мешавам, кӯҳ мебароям. дар шаҳр ҳаст мақсад кӯҳҳо бисёр асту, лекин боду ҳавои деҳа дигар аст. боду ҳавои деҳаи хеле аст ки фоидаи калон дорад. сар ки бар вақт ки мехезӣ ба кӯҳ мебароӣ, ин фоидааш калон аст. худро дигар хеле ҳис мекунӣ. Пеш аз ҳар як мусобиқае ки ман меравам, ҳатман ман ба деҳот меоям барои кӯҳ баромадан, барои омодагӣ дидан. бисёртар омодагӣ ман дар шаҳр мегзарад. Омода мешавам бо ҳамроҳи мураббиам. вақте ки ба деҳо биёям, дар машқҳои деҳоам беҳуда мақсад вақти худро намегзаронам, ба кӯҳ пуштон мебароям барои тамрин кардан. Чӣ хеле ин субҳ шумо дидем, ман сар бар вақт машқи худро анҷом додам, то ин ҷо расидам. чӣ машқе кардам, дидем шумо, машқҳоро ман анҷом медиҳам ҳар вақте ки ба деҳот биёям. хуб, мо мебинем ки шумо вақте ки ба деҳа меоед, бо як рафиқатон ё ки бо як нафар дӯстатон бошад, ё нафаре ки шуморо ҳамчун идеали худ дар ҳамин роҳи варзиш интихоб кардааст, ба кӯҳ мебароед? Ман ҳар вақте меоям, ҳатман ягон рафиқро мегирам, меёрам ҳамроҳи худ. имрӯз ҳамроҳи худам яҳё гирифтам, овардам Ҳайдаровро аз сабаби тоқа буданам. Чӣ хеле аввал варзишгар бисёр буд дар ин деҳот, рақибам бисёр буд, озе камтар аст. ман худам танҳо ки ҳастам, ҳар вақте ки ба деҳот биям, як рақибам яҳё Ҳайдаровро гирифтам меёрам барои дар кӯҳ ягон усулро иҷро кардан, ё ягон приём мекунем, ягон разминка мекунем, ҳатман дар кор аст. хуб, яҳё, шумо бигӯед ки вақте ки Саид Ҷамол ба деҳа меояд, ё шумо омадани Саид Ҷамолро интизор мешавед, ё ин ки вақте ки омад худаш ба шумо муроҷиат мекунад? мо дар ҳамин деҳа машқ мекунем, мақсад воли мо ба шаҳр рафтагӣ нестем, шаҳр машқ намекунем. мо интизор мешавем ҳамин якаи Саид Ҷамолро ки биёяд, моро мақсад бо ягон чиро нишон диҳад, бо саҳриё бо ҳамроҳи вай бо кӯҳ ба давиданӣ меравем, боз ба дуи абед зал меравем, мақсад Саид Ҷамол ба дар толур машқ мекунем. мо ҳамин якаи Саид Ҷамолро мақсад интизор ай фурсат истифода бурда мехоҳем мисли ҳамин якаи Саид Ҷамол мақсад шавем, паҳлӯон шавем.
вақте ки бо Саид Ҷамол мо деҳаро интихоб кардем, бояд бигӯем ки мо баъзе амалҳои варзиширо ба пуррагӣ нишон намедиҳем. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки дар барномаҳои гузашта мо танҳо мерафтем ба толорҳо, тамринҳои варзишгаронро мегирифтем ва ё ягон вохӯрӣ бо дӯстон ё каси дигар. Имрӯз ки мо дар деҳа ҳастем, фикр мекунам Саид Ҷамол дар баробари машқу тамрин боз нақшаҳои дигар ҳам дорад дар ин рӯз. Ҳамин тавр ҳаст? нақшаҳо бисёр аст. Баъди тамрини пагоҳирӯзӣ мо бармегардем ба хона, ба корҳои хоҷагӣ машғул мешем. ҳолатое ки дар деҳа буданмон ба ҳамроҳи бародарон ҳам суҳбат мешем, бо ягон кори дигар мо саргардон мешем. яъне шумо вақте ки ба деҳа меоед, кӯшиш мекунед ки бо оила бисёртар бошед ва ба онҳо дар кори хоҷагидорӣ кӯмак расонем. Бале, ва ҳаминро дар нақшаи имрӯзаи худ ҷо намудаед. ҷо намудем, ният дорем. хуб, мо аз ҷараёни кор дар хоҷагӣ ва умуман суҳбат бо аҳли оилаи Саид Ҷамол наворҳо гирифтаем. Бинандагони азиз, инҷо манзури шумо месозем. барои анҷоми корҳои хоҷагидорӣ Саид Ҷамол аз ҳавлӣ берун нашуд, зеро аз ҳама муҳим нарм намудани гирди бутаҳои картошка буд ва ин корро қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо ба таври зарурӣ анҷом дод. дар ин ҳангом яке аз дӯстони давраи кӯдакии Саид Ҷамол меҳмони ӯ шуд ва мо аз имкон истифода бурда каме бо ӯ ҳамсуҳбат шудем. Саид Ҷамол ҳам ҳамсин монай, ҳам ҷураи наздики май. Кӯдак будем, аввал бизкаш буд, чавандоз буд. Баъд сол то сол калон шудем, баъд гӯштингир шид. Яке бизкаширо бас карду гӯштингир шид. ҳар вақте ҳам меояд мусобиқода иштирок мекунад, мебинемаш хай. Бо ҳар вақте қишлоқ омад, кам асворӣ мекунад, бо деҳқонӣ мекунад. Байни ҳамсинфҳо мусобиқа мешид. Саид Ҷамол бачаи бузбалаки буд, мо ноҷинсак бутем. ира Саид Ҷамола тана мекарданд. Саид Ҷамол бузбалай бадай гуфтаву ира мусобиқа да намегирифтанд. Баъд мо худмон ба худмон мусобиқа мегузарондем. боз чӣ нақшаи дигар доред дар ин рӯз? дар давоми кори хоҷагӣ бо аспсаворӣ машғул мешавем. аспро ҳам нағз мебинам. пеш аз гӯштинам рости бениҳоят аспро дӯст медоштам ва аспсаворӣ машғул мешавам то абед. каме истироҳат мекунему, бо барои машқ бегоҳӣ омодагӣ мебинем. яъне ки шумо имрӯз нақша доред ки ҳам ба кори хоҷагӣ кӯмак расонед, ҳам ба аспсаворӣ. яъне ки шумо дар баробари паҳлавон будан, яъне ки машғул шудан ба риштаҳои варзиши гӯштингирӣ, инчунин човандозӣ ҳам мекунед? пеш аз гӯштин човандозӣ мекардам. вақте ки ба гӯштин мақсад ки ба толорҳои варзишӣ барои тамрин барои гӯштин нарафта будам, пеш аз он ман даврои ҷавонӣ дар ин ҷо аспсаворӣ мекардам. аз вақте ки ба толори варзишӣ ба шаҳри Душанбе барои тамрин рафтам, дигар ростӣ бисёртар ба гӯштин ки завқ кардам меояму кам мақсад. аввале ки бисёртар бо аспсо саргардон будам, ҳозир камтар. ҳар вақте ба деҳо биям ҳатман аспсаворӣ мекунам. яҳё, шумо чӣ нақша доред? пас аз тамрини пагоҳирӯзӣ дар давоми рӯз бояд кадом амалҳоро иҷро кунед? мо мерем мақсад ба ҳамин кори деҳот мақсад машғул мешавем. бо бисёртар вақтмона мо мехоҳем ки бо акаи Саид Ҷамол мақсад бигзаронем. ҳамин ягон усулу ягон чиро ёд гирем. ҳозир ҷое ки мо суҳбат кардем, як чиз ба ёди ман омад. вақте он ҷавононро дидам, давраи ҷавонӣ, давраи хурдсолӣ, мо ҳам вақте ки мо гӯмол мақсад моломонро ба ҳамин кӯ меовардем, дар он ҷо то вега бисёртар қувозмоию бо машқу бо чиёд машғул мешудем. ҳамон кӯдакҳоро ки дидам, хотирам ба ёдам омад. яъне ки ҳамон рӯзҳои гузашта замон муҳите ки дар поёнтари мо ҳаст, кӯдакон ба машқу тамрин машғул ҳастанд, хотирҳои рӯзҳои гузаштаро ба ёд овард. бале. бинандагони азиз, меравем акнун ба поёнтар бо ҳамроҳии ин паҳлавонҳо ва мебинем ки дар он ҷо наврасон бисёр ба бозиҳои хуби варзишӣ машғул ҳастанд ва бояд бигӯем ки барномаи мо ҳам дар рӯзҳои ҷашни Наврӯз сабт шуда истодааст ва як муҳити варзишӣ, як муҳити наврӯзиеро дар поёнтар мо метавонем инҷо бибинем. бештар ва ё дар
ба гӯштин машғул ҳастанд. Ин деҳот бениҳоят гӯштинро нағз мебинанд. аз даврои пеш гӯштини миллиро бисёртар нағз мебинанд. ҳама барои омодагӣ барои наврӯзи дастиданд ки хозмоӣ кунанд. оли рафта мебинем. чун мо бо Саидҷамол ба назди нафарони ба гӯштин машғул шуда меомадем, аз чашми дурбини наворбардорони мо тозон омадани наврасону ҳатто бузургсолони дигар ба ҷашни хурди гӯштингирӣ дур намонд. дар ин ҳангом мо ҳам ба поён расидем ва ба маҳорати ин шавқмандон аз наздик баҳо додем. بیا سلام کنیم. بیا. گوشتی نمیگیری تو؟ ها؟ گوشتی بگیر، گوشتی بگو. بیا جا. تو استخی نبر. Я جوستم خیلی بان فهمیدی؟ خیلی نبان پرسته. یک پالو.
чун аспсаворӣ ба анҷом расид, аллакай вақти ба тӯло рафтан расида буд. бояд бигӯем ки рӯзҳои дар деҳа будан қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо ба толори варзишие меравад, ки дар он ҷо паҳлавонони номдори деҳа ба хусус Саидмунир Раҳимов тамрин мекард ва толор дар шакли пӯдааш ба хотири поси хотирот аз паҳлавонони номдори деҳа нигоҳ дошта мешавад. бояд бигӯем ки дар толори мазкур то ба ҳол дарсҳои паҳлавонӣ гузаронида мешавад. чун вақти тамрини Саидҷамол дар толори зикр гардида ба поён расид, мо ҳам сабти барномаи имрӯзаро ба анҷом расонидем. зеро дар саҳифаи имрӯзаи рӯзномаи Саидҷамол Алимардонов нақшаи барои имрӯз таҳриррезӣ шуда ба анҷом расид. Sabıkat mahkam biliyor. Bravo, Gabriel.